салом тамошобинони гиромӣ, барномаи иттилооти вақт аст. манзур аст телевизиони душанбе. дар студия бо шумо теҳрони абдусамад. сараввал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. идомаи мулоқоту вохӯриҳои судманд дар пойтахт. ҳадаф шарҳу тавзеҳи моҳияти паёми президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. созмони ҳамкории Шанхай дар ҷаҳони тағйирёбанда роҳ ба сӯи саммити Нью-Деҳлӣ. таҳти чунин унвон дар Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон ҳамоиш доир гардид. фаъолияти гурӯҳҳои кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо мақсади шарҳу тавзеҳи нуқтаҳои паёми президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурияи Тоҷикистон имрӯз дар 4 ноҳияи пойтахт роҳандозӣ шуд. зимнан аъзои гурӯҳҳои корӣ дар раванди мулоқот бо сокинон бандҳои паёми роҳбари давлатро бо мисолҳои мушаххас шарҳ доданд. зикр шуд ки ҳамасола паёми президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун санади роҳнамо барои фаъолияти минбаъдаи корхонаву ташкилот ва сохтору мақомоти давлатӣ ироа мегардад. аз ин рӯ моҳияти ин санад ба тамоми қишрҳои ҷомеа зимни чунин чорабиниҳо тавзеҳ дода мешавад. дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе мулоқоти намояндагони гурӯҳи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо сокинони маҳаллаҳои ҷӯйбодом 1, ҷӯйбодом 2 ва шаҳраки 32 баргузор гардид. аъзои гурӯҳи корӣ доир ба дастовардҳои солҳои охири кишвар андешҳои худро баён намуда, онро бо маълумотҳои дар паёми сарвари давлат зикршуда асоснок намуданд. аз ҷумла дар самти рушди иқтисоди рақамӣ ва пардохтҳои ғайринақдӣ таъкидҳои судманд ба миён гузошта шуд. тавре дар паём омадааст бо мақсади мусоидат ба рушди бахшҳои молиявӣ зарур аст ки аз 1 июли соли 2023 пардохти ҳамаи андозҳо ва божҳои давлатӣ барои додани иҷозат ва иҷозатномаҳо, ҷаримаҳо, маблағи суғуртаи ҳатмии давлатӣ, хизматрасониҳои коммуналӣ ва дигар намудҳои хизматрасонии давлатӣ пурра ба таври ғайринақдӣ ба роҳ монда шавад. вобаста ба ин аз ҷониби вазорати молия ва бонки миллӣ ҷиҳати таъсис додани махзани ягонаи маълумот доир ба суратҳисоби ҳамаи сохтору мақомоти давлатӣ ва ташкилоту муассисаҳо, тавсеяи инфраструктури пардохти ғайринақдӣ ва ташкили равзанаи ягонаи пардохти тамоми хизматрасониҳои давлатӣ бояд тадбирҳои зарурии фаврӣ ва қатъӣ андешида шаванд. дар идома зикр рафт ки дар 5 соли охир сатҳи некуаҳволии мардум тадриҷан баланд шуда, даромади пулии аҳолӣ аз 41,1 миллиард сомонӣ соли 2018 ба 87 миллиард сомонӣ дар соли 2022 расонда шуд, яъне 2,1 баробар зиёд гардид. музди миёнаи меҳнат дар кишвар 1,5 баробар ва андозаи нафақаи ниҳоӣ 1,3 баробар афзоиш ёфт. дигар самтҳои иҷтимоию иқтисодии кишвари мо низ зимни мулоқот ба сокинон аз ҷониби масъулини сохтору мақомоти марбута шарҳ дода шуд. дар доираи ташкили мулоқоту вохӯриҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба шарҳу тавзеҳи моҳияти паёми президенти кишвар, ин навбат мулоқоти масъулин бо сокинони маҳаллаи Деҳқонободи ноҳияи Шоҳмансур сурат гирифт. дар чорабинии мазкур муовини раиси шаҳри Душанбе Сиҷовиддин Саломзода ва намояндагони сохторҳои шаҳрӣ ки шомили гурӯҳи корӣ буданд иштирок доштанд. дар паёми навбатии худ президенти мамлакат аз вазъи имрӯзаи ҷаҳон ёдовар шуда таъкид доштанд ки ба танқиси шадиди озуқаворӣ дучор гардидани чоряки кишварҳои дунё моро водор месозанд ки ҷиҳати таъмин намудани ҳадафи стратегиямон ҳифзи амнияти озуқавории тадбирҳои иловагӣ андешем. бояд гуфт ки таи 2 сол аст ки сарвари давлат ба кишоварзон дастур медиҳанд ки аз як замин аз 1-2 то 3-4 ҳосил рӯёнидан мумкин аст. кишоварзони мамлакат ин дастурро амалӣ намуда солҳои охир бо вуҷуди таъсири манфии омилҳои берунӣ пайи ҳам омадани хушксолӣ ва маҳдудсозии содироти озуқаворӣ аз ҷониби кишварҳои ҷаҳон амнияти озуқаворӣ ва фаровонии бозори дохилиро бо маҳсулоти кишоварзӣ таъмин намуданд. дар натиҷа таи 5 соли охир суръати рушди солонаи истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ба ҳисоби миёна дар сатҳи 7% нигоҳ дошта шуда 1,4 баробар афзоиш ёфт. бо мақсади шарҳу тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сокинон мулоқоти навбатии гурӯҳи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ бо истиқоматкунандагони маҳаллаҳои Гулбута, Қаҳрамон, Чимтепа ва Гулпарвар баргузор гардид. ҳамоиш дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 124 гузаронда шуд. дар ҷараёни чорабинии намояндагони сохторҳои шаҳрӣ ки шомили гурӯҳи корӣ буданд, дар робита ба бандҳои паёми роҳбари давлат андешаронӣ карданд. бо такя ба маълумоти дар паём ироашуда зикр рафт ки дар 5 соли охир ба соҳаҳои мухталифи иқтисоди миллӣ беш аз 15 миллиард сомонӣ сармояи мустақими хориҷӣ ҷалб карда шудааст.
вале нишондиҳандаҳо ҳанӯз ба талаботи рушди иқтисодиёт ҷавобгӯ нест. то соли 2025 дар кишвар татбиқи беш аз 200 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ пешбинӣ гардида, танҳо ба бахши воқеӣ ва инфраструктур зиёда аз 82 миллиард сомонӣ сармоягузорӣ карда мешавад. дар робита ба дигар масъалаҳои дар паёми навбатии сарвари давлат зикр гардида низ аъзои гурӯҳи корӣ баромад намуданд. инчунин аъзои гурӯҳи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, сардори риёсати фарҳанги шаҳр Нуралӣ Шоҳиён ҳамзамон бо истифода аз ҳузури сокинони маҳаллаҳои нав ба шаҳр воридшуда таъкид намуд, ки риояи фарҳанги шаҳрнишинӣ ва талаботи он аз ҷумлаи амалҳое мебошад, ки сокинон бояд онро дар ҳаёти ҳамарӯзаи худ татбиқ намоянд, аз ҷумла дар самти барориши саривақтии партовҳо аз шаҳраку маҳаллаҳо, ба нуқтаҳои муайян гузоштани партовҳо аз ҷониби сокинон, ба уҳдаи хурдсолона гузоштани интиқоли партовҳо ва дигар масъалаҳои вобастаи бахши коммуналиву ободонӣ баромад намуд. зеро мушоҳидаҳо нишон медиҳад, ки дар бархи маврид сокинон партовҳои сахти маишаи худро на дар нуқтаҳои муваққатии партовпартоӣ, балки дар дилхо мавзеъҳои маҳалла мегузоранд, ки ин амал боиси зиёд гардидани кори сохторҳои коммуналӣ ва халалдор шудани фазои экологӣ мегардад. дар паёми худ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷии мамлакатро барои давраҳои оянда муайян намуда оид ба пешбурди манфиатбори сиёсати хориҷӣ ва таъмини пешрафти соҳаҳои иқтисоду саноат, энергетика, роҳу нақлиёт, амнияту мудофиа, ҳифзи ҳуқуқ тартибот, тандурустӣ, фарҳанг, илму маориф, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ вазифаҳои мушаххас ба миён гузоштанд. дар ин доира дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26 ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо иштироки гурӯҳи таблиғотии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо сокинони маҳаллаҳои Сабзазор, Варзобкес ва Деҳнаваки болои ноҳияи Исмоили Сомонӣ мулоқот доир гардид. дар вохӯрӣ зикр шуд, ки дар паёми навбатии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии кишвар муҳимтарин масъалаҳои давлатдорӣ шура аз қисмати ҳаёти дохилӣ то муносибатҳои манфиатбори тарафайн бо кишварҳои мухталифи ҷаҳон мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. зикр гардид, ки аз паёми пешина то ин дам дар ҳама соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат корҳои шоёне ба сомон расонида шуданд, ки аз далерию ҷонфидоӣ ва худшиносию ифтихори миллии ватандорон гувоҳӣ медиҳад. омӯзиши паём имрӯзҳо дар тамоми сохтору муассисаҳо дар сатҳи баланд ба роҳ монда шудааст. ҳадафи олии давлат ва ҳукумати мамлакат мунтазам баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум мебошад. вазъи ҳассоси ҷаҳони имрӯза ба хусус ба танқисии шадиди озуқаворӣ дучор гардидани чоряки кишварҳои дунё моро водор месозад, ки ҷиҳати таъмин намудани ҳадафи стратегиямон ҳифзи амнияти озуқаворӣ тадбирҳои иловагӣ андешем. зикр шуд дар идомаи мулоқот. дар доираи баргузории мулоқоту вохӯриҳои судманд вобаста ба шарҳу тавзеҳи паёми президенти кишвар ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ин навбат масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе вохӯрии хешро бо кормандони соҳаи маорифи пойтахт доир намуданд. дар мулоқот бандҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии мамлакат ба таври мукаммал шарҳу тавзеҳ дода шуд. ҳамкоронамон аз ҷараёни вохӯрӣ гузориш омода карданд. дар мулоқот бо кормандони соҳаи маорифи шаҳри Душанбе, роҳбарият ва кормандони риёсати маориф, масъулини соҳаи маорифи 4 ноҳияи пойтахт, намояндагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва муассисаҳои томактабӣ иштирок доштанд. баҳри шарҳу тавзеҳи бандҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии мамлакат ҳозирин баромад намуда иброз доштанд, ки чун таҷрибаи кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон ҳамасола аз ҷониби сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон паёми солона доир ба таҳлилу баррасии дастовардҳои рушди кишвар ва муайян кардани вазифаҳои нав ва дурнамои тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат ба Маҷлиси олии кишвар ироа мегардад. иштирокчиёни мулоқот иброз доштанд, ки чун солҳои қаблӣ дар паёми пешвои миллат соҳаи маориф мавриди таваҷҷӯҳи махсус қарор гирифта, дар самти боз ҳам беҳтару хубтар намудани нишондиҳандаҳои соҳа дар соли нав як қатор дастуру пешниҳодҳои судманд дода шуд. воқеан ҳам паёме ки имсол ироа гардид барои тамоми миллати тоҷик як паёми тақдирсоз буда тавонист, ки бештар тамоми миллати тоҷикро боз ҳам дубора барои содиқона хизмат намуданд ба ватан яъне таъкидҳо намояд. аз ин рӯ татбиқ ва таблиғи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз аз ҷониби коршиносон миёни омӯзгорон ва роҳбарони муассисаҳои таълимӣ як ҳадафи бениҳоят саривақтӣ буд ва тавонист, ки он ҷанбаҳое ки дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ироа гардида буд ба тамоми омӯзгорон ва кормандони соҳа таблиғ ва татбиқи он расонида шавад.
дар мулоқот ҳамчунин гуфта шуд ки паёми имсолаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз бахшҳои гуногуни барои рушди устувори соҳаи иҷтимоиву иқтисодии мамлакат иборат буда мавзӯъу муҳтавои он ҳамчун барномаи мукаммали кории ҳар як соҳа ба шумор меравад, аз ҷумла таваҷҷӯҳи махсуси пешвои миллат ба соҳаи маориф ки аз афзалиятҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ном бурда шуд, баҳри фароҳам овардани шароити боз ҳам беҳтару хубтар барои таълиму тарбияи насли наврасу ҷавони кишвар заминаи мусоид мебошад. Дар баробари самтҳои сиёсати дохилии кишвар ҳамчунин бандҳои паёми сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ доир ба сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди муҳокима қарор гирифтанд. Гуфта шуд ки маҳз сиёсати бобарору муваффақи давлату ҳукумат аст ки имрӯз Тоҷикистон бо шумораи зиёди кишварҳои ҷаҳон робитаҳои дипломатиро ба роҳ монда узви як қатор созмонҳои бонуфузтарини ҷаҳон мебошад. ба хотири беҳтар гардидани сатҳи зиндагии некуаҳолии мардуми мамлакат бахусус кормандони соҳаи маориф баланд гардидани яъне 20% маоши омӯзгорон, ин ҳам як такони ҷиддӣ медиҳад ки тавонанд омӯзгорон ҷавобан ба ин ғамхориҳо бештар кор намуда соҳаи маориф ва сифати таълиму тарбияро дар масоили таълимии шаҳри Душанбе ҷоноб намоянд. Дар идомаи мулоқоти навбатӣ таъкид шуд ки паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар санаи 23 декабри соли 2022 ба ҳамон рӯзҳои рост омад ки Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид зимни иҷлосаи 77-уми худ қадномаи соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳоро ки аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон пешбарӣ шуда буд қабул кард. Ин маротибаи панҷум аст ки дунё ба ҳарфи сарвари тоҷикон гӯш медиҳад. Иқдому пешниҳоди он касро бо аксарияти овозҳо ва ҷонибдории бештари кишварҳои дунё қабул мекунад. ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз кишварҳои таъсисдиҳандаи Созмони ҳамкории Шанхай буда дар рушду равнақи он саҳми босазо дорад. бо мақсади тақвият бахшидан ба ҳамкорӣ ва дӯстӣ байни давлатҳои аъзо, мусоидат ба эътимоди тарафайн ва ҳамсоягии нек, вобастагии миллатҳо ва мазҳабҳо, фароҳам овардани шароит барои таҳкими фазои дӯстона байни ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ, аз ҷумла ташкилотҳои ҷавонон ва занони кишварҳои Созмони ҳамкории Шанхай, дар назди Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, Маркази дӯстӣ ва ҳамкории Созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон ба сифати як ниҳоди ҳамоҳангсози самтҳои фаъолияти Созмони ҳамкории Шанхай фаъолият дорад. ин навбат дар ин марказ ҳамоиши илми амалӣ доир гардид. дар доираи ташаббусҳои байналмилалии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҷумҳурии Тоҷикистон чун субъекти пешбаранда ва татбиқкунандаи сиёсати ҷаҳонӣ дар соҳаи об таҳти унвони Созмони ҳамкории Шанхай дар ҷаҳони тағйирёбанда роҳ ба сӯи саммити Нью-Деҳлӣ дар Маркази дӯстӣ ва ҳамкориҳои Созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон мизи мудаввари илми амалӣ баргузор гардид. дар кори мизи мудаввар ҳамаи шарикони марказ аз ҷумла сафирон ва намояндагони намояндагиҳои дипломатии кишварҳои узви Созмони ҳамкории Шанхай ва кишварҳои нозир, ниҳодҳои дипломатии ҷамъиятӣ ва намояндагони ҷомеаи илмӣ ширкат варзиданд. зимни суханронии масъулин иброз гардид ки ташаббусҳои байналмилалии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба эълон намудани соли 2003 соли байналмилалии оби тоза, солҳои 2005-2010, 10-солаи байналмилалии об барои ҳаёт, соли 2013, соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об, солҳои 2018-2028, 10-солаи байналмилалии об барои рушди устувор ва соли 2025, ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо далели равшани фаъолияти амалии Тоҷикистон доир ба ҳалли мушкилоти вобаста ба об дар сатҳи ҷаҳонӣ мебошад. барои ҳалли мушкилоти об дар арсаи байналмилалӣ пеш аз ҳама ҳалли сиёсии он зарур аст. барои он ки чунин қарор қабул карда шавад, пеш аз ҳама иродаи олии сиёсӣ ва сатҳи баланди ҳисси инсондӯстӣ зарур аст. диққати асосии сиёсатмадорони ҷаҳонӣ дар ҷаҳони муосир ба фаъолияти геополитикӣ ва фарохсозии фазои таъсиррасонии геополитикӣ равона гардидааст. миёни сиёсатмадорони ҷаҳонӣ кам нафароне ёфт мешаванд ки холисона пайи ҳалли мушкилоти об дар арсаи байналмилалӣ талош варзанд ва ба фаъолияти гидрополитикӣ машғул гарданд. Тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бе таваққуф дар давоми тамоми солҳои сипаригардидаи қарни ҷорӣ сиёсати густурдаи гидрополитикиро дар арсаи байналмилалӣ роҳандозӣ намуда истодааст. дар чорабинии мазкур масъалаҳои мубрами
муносибатҳои минтақавӣ ва байналмилалӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Дар меҳвари баррасии мизи мудаввари мазкур ташаббусҳои навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар Созмони Милали Муттаҳид ки тибқи арзёбӣ аз ҷониби иштирокчиёни Созмони Милали Муттаҳид бо иттифоқи оро пазируфта шуд, мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Диққати асосӣ ба сатҳ ва сифати чорабиниҳое ки дар саммити навбатии Созмони ҳамкории Шанхай таҳти раёсати ҷумҳурии Ҳиндустон баргузор мегардад, мавриди баррасӣ қарор гирифт ва қайд карда шуд ки тибқи нақшачорабиниҳо дар деҳлии нав 122 чорабинӣ ба назар гирифта шудааст ва муҳимтарин аз ин чорабиниҳо ин ҷаласаи шӯрони сарони давлатҳои Созмони ҳамкории Шанхай мебошад ки дар соли 2023 ба нақша гирифта шудааст ва дар давоми чорабиниҳое ки дар ҷумҳурии Ҳиндустон мегузарад, аксари ин чорабиниҳо ҳузурӣ аст ва ҷумҳурии Ҳиндустон низ даъват ба амал овардааст ки иштирокчиёни чунин чорабиниҳо дар саммит ба таври ҳузурӣ иштироки худро таъмин намоянд ва яке аз масъалаҳои меҳварӣ дар Созмони ҳамкории Шанхай зиёда аз 30 масъала мавриди баррасӣ қарор мегирад ки он ба рушди муносибатҳои мутақобилан судманди иштирокчиёни Созмони ҳамкории Шанхай мусоидаткунанда хоҳад буд. дар идомаи мези мудаввар иштирокдорон назару андешаҳои хешро вобаста ба ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистон дар соҳаи об иброз намуда, қайд карданд ки воқеан ҷумҳурии Тоҷикистон дар давоми солҳои соҳибистиқлолии худ бо назардошти захираҳои бои обӣ сиёсати миллии обро муваффақона ва натиҷабахш амалӣ намуда истодааст. Ҳамчунин дар идомаи кори мези мудаввар миёни иштирокчиён вобаста ба вогузор шудани раёсати Созмони ҳамкории Шанхай аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ба ҷумҳурии Ҳиндустон табодули афкор сурат гирифт. Ҳиндустон аз соли 2017 узви комилҳуқуқи Созмони ҳамкории Шанхай мебошад ва аз он вақт инҷониб бо ин созмон ҳамкории фаъол дорад. Ҳиндустон бори аввал раёсати ин созмонро ба уҳда гирифта, интизор меравад ки раёсати Ҳиндустон бар рушди иқтисодии минтақа мусоидат намояд, зеро Созмони ҳамкории Шанхай як платформаи калидӣ барои ҳамкориҳои иқтисодии Ҳиндустон бо Осиёи Марказӣ мебошад. соли 2022 барои Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон бо барор арзёбӣ мегардад. Ба иттилои масъулон, дар ин сол дар доираи татбиқи ҳадафмандонаи сиёсати маърифпарваронаи роҳбарияти олии мамлакат тадбирҳои судманд дар самти корҳои таълимию илмӣ, тарбиявию ташкилӣ ва молиявию хоҷагидорӣ ба анҷом расонида шуда, дастовардҳои зиёд ба амал омадааст. соли сипарӣ гардида ин муассисаи таҳсилоти олии мамлакатро аз рӯи 3 зинаи таҳсилот, аз ҷумла бакалавр, мутахассис ва магистратура 5324 нафар хатм намудааст, ки 3728 нафараш хатмкунандагони шакли таҳсили рӯзона мебошанд. гузориши ҳамкорони мо. ба иттилои роҳбарияти Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, аз шумораи умумии донишҷӯёне ки Донишгоҳи Миллии Тоҷикистонро ҳамасола хатм мекунанд, 75%-ашон бо ҷои кор таъмин мегарданд. ба таъкиди Қобилҷон Хушвақтзода, ректори ин муассисаи таҳсилоти олии мамлакат, омори бо ҷои кор таъмин гардидани хатмкунандагон хушҳолкунанда буда, далели рақобатпазир будани ихтисосҳои донишгоҳ ба бозори меҳнат аст. айни замон дар Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон 22787 нафар таҳсил дошта, барои онҳо беҳтарин шароит ҷиҳати асодкунии донишу касбҳои гуногун муҳайё карда шудааст. дар соли гузашта ба донишгоҳ 52 нафар ҷавонони шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар асоси квотаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қабул шуданд, ки 21 нафарашон духтарон мебошанд. роҳбарияти Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон вобаста ба ҷорӣ гардидани раванди супордани имтиҳонҳо ба шакли шифоҳӣ, хаттӣ ва тестӣ таъкид дошт, ки ин тадбир ба боло рафтани сатҳи асодкунии дониш мусоидат кардааст. соли 2022 Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон дар рейтинги муассисаҳои олии касбии ҷумҳурӣ ки ҳамасола аз ҷониби агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронда мешавад, дар миёни 34 донишгоҳи кишвар сазовори ҷои якум гардидааст. ба андешаи роҳбарияти донишгоҳ ин дастоварди хуби сол буда, масъулияти кормандони ин муассисаи таҳсилоти олиро барои бозам беҳтар кардани сифати таҳсилот ва омода намудани мутахассисони баландихтисос ва ҷавобгӯ ба бозори меҳнат бештар месозад. дар идома, ифтитоҳи маркази илмии тадқиқотии пешвои миллат аз муҳимтарин дастовардҳо дар соли 2022 барои Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон арзёбӣ гардид. иттилоъ дода шуд, ки дар маркази илмии тадқиқотии пешвои миллат зиёда аз 600 асари донишмандону муҳаққиқон ва олимони ватаниву хориҷӣ ва осори илмиву таърихии асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мавҷуд буда, дар он барои корҳои илмиву таҳқиқотӣ шароити хуб фароҳам оварда шудааст. ҳамчунин масъулон дар ин сол ифтитоҳи бинои донишкадаи таълимию фарҳангии Конфутсий дар назди Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ва таъмин шудани 39 омӯзгор ва корманди ҷавони муассисаро бо манзили истиқоматӣ аз муваффақиятҳои муҳим маънидод намуданд. тавре иттилоъ дода шуд, имрӯз дар 125 кафедраи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон 1334 омӯзгор, аз ҷумла 192 доктори илм, профессор, 649 номзади илм ва дотсент барои фаъолияти таълимию методӣ ҷалб шуда, фаъолиятро дар асоси барномаҳои соҳавӣ ҷиҳати боз ҳам ноил гардидан ба дастовардҳои навин равона намуданд. тамошобинони азиз, таваҷҷӯҳ намоед ба як эълон. раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ба таваҷҷӯҳи соҳибони воситаҳои нақлиёт мерасонад, ки дар шоҳраҳои Душанбе, Хуҷанд-Чанок бо сабаби боришоти зиёди барф аз километри 44 то километри 73 ҳаракати воситаҳои нақлиёт душвор гаштааст. аз ин рӯ раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ аз ҳамаи ронандагон хоҳиш менамояд, ки ҳангоми баромадан ба сафар бо худ гирифтани асбобҳои заруриро фаромӯш накунанд. ҳамчунин ронандагон пеш аз ҳама ба ҳолати техникии автомобилии худ аҳамият дода сипас ба сафар бароянд. раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон. тамошобинони гиромӣ, дар ин ҷо барномаи иттилоотии вақт ба анҷом мерасад. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома доранд. сеҳатманду сарбаланд бошед.